Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки ҳамаи видеои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед. Боше наматон аэропорти Внуковада қарор дорем. хостем дар ин видеомон дар мавзӯи депортатсия камтар маълумоти шумода пешаи видеора сар кардан. Ин поён дар номером ҳастае ки метонед занг бизанед барои билет кадом шаҳр ба кадом шаҳре боша. Иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки билетотонро арзонтар дастрас кунем. Барои граница перескат кардан ёки ай Тоҷикистон ва Россия, ай Россия ба Тоҷикистон, ҳамаи шаҳрҳош иншаллоҳ мегирем. Ва комментариҳоро аҳамият додем. Дар ҳамин мавзӯи депортатсия бисёртар мепурсанд ва морам бигем ки маълумот ҷамъ кардем, хостем ки дар шумо бирасонем, ба шумо бирасонем. Ва депортатсия се намуд мешавад. Якум видварени, дуюм ай тарафи МВД, сеюм ай тарафи ФСБ. Видварени мисол шумо дар вақти кор бе патент кор мекунем, меқапантон ёки регистратсия надорен, ай сабаба метонанд ёки патентон подмосковия дар Москва кор мекунед ёки московския дар подмоскови кор мекунанд, меқапантон мебаранд через суд бигем 5000 штраф мекунанд. 10 рӯз вақт метиҳанд. 10 рӯз вақт метиҳанд ки уже шумода депортатсия 5 сола мондагианд. баъзеоша мегӯянд ки акамора гуфтанд ки то 10 рӯза барои депортатсия намекунанд. И дурӯғай. вақте ки 5000 штраф через суд кардан, 10 рӯз вақт додан, уже шумо депортатсияин. ва шумо то ҳами тичания мебуроен мерен, бигем вестон маҳкам мешавад. 5 сол, баъди 5 сол омада метонед. нафарҳое ки намераванд, ҳамиҷода местанд, мисол агар дар раҳрӯ яъне ки дуюмбора биқапанд, проверка кунанд, мебинанд ки вестон маҳкамай, ин дафъа спецприём қатироӣ мекунанд. дуюм ай тарафи МВД ки бигем штраф бисёр мешавад. пас закону бигем ака ай ду штраф зиёд шавад, запрет мемонанд, но ҳастаи одамое ки баъзеш 4, 5, 10 та мешавад, баъдан ҳами Россия да гаштестиянд, вестчона маҳкам мекунанд, меқапаншон, мебинанд ки вездиш маҳкамай, ворам через спецприём рӯй мекунанд. сеюм ай тарафи ФСБ ки мисол ҷанго мешававу дигараш меқапанд. мисол бигем ки ай ҳама сахташ ҳамеае ки баъзеоша пажизм депорт мекунанд, баъзеоша мисол 3 сола 5 сола. ва баъдан бисёриҳо аймон мепурсанд ки депортатсия ҳастае шинос кушода мешавад ёки дигараш. толка дар ҳолате кушода мешавад ки аснавани боша, мисол оилатон ёки падартон ёки модартон ёки бародар, хоҳартон гражданин дошта боша, метавонанд ки заявление бинависанд ва виезди шуморо кушода мекунанд. дигар ягон вариант нестае. ӯ кадоме ки мега ки мекушоем дигараш, иш дурӯғай, бовар накунед, хубуш бигем ки пул расход накунед. ва бо дар комментариҳо саволҳо боша нависе, ҳаракат мекунем ки ҳамаш да ҷавоб гардонем. аэропорт Внукова хай барои проверкаш баъзе одамҳоро мепурсанд, баъзе одамҳоро намепурсанд. агар ки қапидан документ пурсидан надошта бошен, чемай ӯе ки штраф мекунад, ягон чи муомила кунед, далши раҳтонро рафтан гиред, иншаллоҳ ки хуб мере, хуб меоед. одамои бедокументам бисёре ки мераванд меоянд, барои ки штраф надоранд. мегем ҳастанд одамое ки документ доранд, штраф доранд, мераванд, вестчон маҳкам мешавад. ва гапа зиёд намекунем. боше паноҳи Аллоҳ сарбаланди хонаобод, гап нест барои ҳамаш.